салом. Дар канали роҳнамо Муборис Аҳадов ҳастам. хеле дар қисми якуми видео ваъда карда будам ки қисми дуюми видеоро низ ҳатман ба навор мегирам. имрӯз қисми дуюми видеоро пешкаш шумо мегардонем. касоне ки қисми якуми видеоро надиданд, тавсия медиҳам силки видеоро дар описание мегузорам, ҳатман дар омада тамошо кунед, то ин ки маълумотҳои қисми дуюм низ ба шумо фаҳмотар бошад. хай гапро дароз намекунем, видеоро оғоз мекунем. рафтем. ширкати кликшоп имконияти харидани телефонҳои оригиналро бо нархҳои дастрас ва баъзе телефонҳоро бо аксияи калон пешниҳоди шумо мегардонад. телефонҳо ба тамоми стансияҳои метрои Москва бо курьер ба дигар шаҳрҳо ва посёлкаҳои Федератсияи Русия тариқи почта равон мегардад. ҳатман занг занед то чунин имкониятро аз даст надиҳед. инчунин муҳоҷироне ки хати сарҳадро гузаштанианд, ин таксиҳоро тавсия медиҳам ки шуморо роҳат ва соқу саломат ба сарҳади Қазоқистон бурда меорад. шумораҳои телефон барои маълумотҳои бештар. чанд вақт пеш як воқеаи хеле даҳшатовар рух дод. як оила камераи назоратӣ харида дар хонаи кӯдаки 3 солаашон насб карданд. пас аз муддате кӯдак ба волидайнаш шикоят кард ки касе бо ӯ суҳбат мекунад. дар аввал онҳо бовар накарданд, баъдтар худашон овози мардеро шуниданд ки бо кӯдак ҳар гуна суҳбатҳо мекард. ин чӣ маъно дорад? яъне он камераро взламат карда буданд. имрӯзҳо чунон як замони душворе шудааст ки мо худамон шпионҳоро ҳамроҳ гирифта мегардем. инҳо камераи телефон ё ноутбукамон шуда метавонанд ки муқобили мо кор кунанд. хакерҳо бо вуҷуди взламат кардан бо скрития камераҳо низ дар ҷойҳои дилхоҳ гузошта мардумро назорат ва сирҳояшонро фош мекунанд. аз он ҷумла дар меҳмонхонаҳо, хонаҳои иҷора, ҳамомҳои умумӣ ва ҳатто дар даруни туалетҳои умумӣ низ мегузоштаанд. соли гузишта чунин скрития камераро аз даруни ҳоҷатхонаи ресторан дар Техас пайдо карданд. хушбахтона гунаҳгорро дастгир намуданд ва ӯ иқрор шуд ки дар 14 ҷои дигар чунин камераҳоро насб кардааст. дӯстон, ба шумо тавсия медиҳам ки дар ҳама ҷой бодиққат ва ҳушёр бошед. албатта ҳеҷ як кадоми шумо фош кардани сирҳои худро намехоҳед, ҳамин тавр не? хуб, мегузарем ба қисми дигар. ҳоло воқеаро нақл мекунам. бароятон чунин метобад ки ҳоло рух надодааст, лекин 3 сол пештар рух дода буд. як лаҳза фикр кунед. бо мошин дар роҳ рафта истодед. суръати баланд, роҳи ҳамвор, бо мусиқии форам. нохост ҳис мекунед ки мошин шамол медиҳад, лекин шумо гирон накардед. пас аз чанде мусиқии мошин якбора баланд мешавад. паст карданӣ мешавед, аммо намешавад. баъдан дар рӯи экран расми 2 мард бо либосҳои варзишӣ пайдо мешаванд. инҳо Чарли Миллер ва Крис Вавас. хакероне ки дар хона рӯи диван нишаста тақрибан 15 километр аз худ дуртар мошинро тариқи интернет взламат карданд. суръати мошин якбора суст гардид. педали тормуз бошад кор намекард. хулоса мошинро пурра идора намуда ва ҳатто тавонистанд ки аз роҳ берун кунанд. ронанда ҳарчанд кӯшиш мекард, вале ҳеҷ кор кардан наметавонист. хакерҳо бо ин кор исбот намуданд ки мошинҳои насли оянда низ хатарноканд. боз як чизи дигареро низ медонам. дидани чунин экранро дар компютер ҳеҷ гоҳ орзу намекунед. чунин экран маънои онро дорад ки вируси WannaCry дохил шудааст. имконияти баргардондани файлҳоро доред вақте ки ба хакерҳо $300 мефиристед. муҳлати пул супориданро дароз кардед, нарх баландтар мешавад. агар ҳеҷ кор намекунед, ҳамаи маълумотҳои дохили компютер удалит мешаванд. ин вирус хеле пурқувват мебошад ки ба компютерҳои МВД ва Мегафон дар Русия дохил шуд. масалан, ягон программаро ба компютератон установка мекунед, ягон чизи шубҳанокиро мушоҳида намекунед, баъдан ба серияи номер даромада программаро ба компютер сахранид мекунед. программа ба кор омода аст. мо қаноатмандем, аммо фикр намекунем ки вирус ба компютери мо аллакай дохил шуд. акнун компютери мо шахси дигаре идора мекунад. файли Кейген аллакай сироят шудааст. ин гуна программаҳоро дроптер меноманд
ки чунин программо дар компютер махфи вирусҳоро дохил менамояд. дӯстон, ҳангоми гирифтани программаҳо ба компютер эҳтиёт бошед. аз ҳар гуна сайтҳои шубҳанок ва ҳар хел программаҳои нолозимро аз ҳар ҷо дар компютери худ установид накунед. яке аз хакерони шинохта, Кейвид Метник, қайд кард, ки барои вузлом шудани ҳамаи системаҳо суст будани технология гунаҳгор нест. ин беаҳамиятӣ ва хатогӯии инсон аст, ки ба чунин кор оварда мерасонад. аз ин рӯ тавсия медиҳам, ки ҳангоми гузоштани паролҳо дар компютер, дар телефонҳо ва дар сайтҳои худ хело бодиққат бошед. ҳамеша паролҳои мураккаб гузоред ва ҳар як сайти худро паролҳояшро гуногун карда монед. видеоро дар имои худ падилитсия кунед, то дӯстони шумо низ огаҳ гарданд. ба канал обуна шавед ва лайкро ҳам фаромӯш накунед. хайр.